Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Имрӯза завтраки худро оғоз мекунем дӯстон. Хостам ки сосиски в тесте тайёр кунам. Барои ин рецепт 10 дона ё 12 дона сосиски дар кор мешавад. Шумо метавонед канадский ё ки дигар намудашро истифода баред. Ва баъдан ман хамирро кати об гирифтам, оби гармакаб. Шумо метавонед кати кефир низ гиред дӯстони азиз. Як пачка кефир ҳамин 12 сосискаба мерасад. Ҳозир мо хамирамонро мегирем. Оби гармакак ним қошуқ ё як қошуқча намак меандозем. Баъдан шакар меандозем 1,5 қошуқи калон дӯстони азиз. Баъд 3 қошуқи калон равған алейна меандозем. Баъд хамирамонро мулоимак гирифта онро то ним 1 соат мегузорем ки камтар дам гирад. Дӯстони азиз, боз аз ёдатон набарояд шумо низ дрожжро камтар илова кунед. Ман 2 қошуқи калон дрожж омехта кардам. дӯстони азиз, фақат дар влогҳои пешам ман мегуфтам ки ман анамин таҷҳизотҳои хонагӣ, ҳар намуд посуда, аксессуарҳо, декоративни чизҳо барои хона беҳад сахт нағз мебинам. Ман харид кардам барои кухням 1-2 чизам дар кор буд, надоштам дӯстони азиз. Дар охири ҳамин влогам нишон медиҳам. Аз чуда тавар харидам, дар он ҷо скидка рафта истодааст. Вай магазин дар назди Сулайман Кидс. Агар шумо ресторани Султанбейро донед, кӯчаи Нусратулло Махсум, анамҷоба дар 2-ум этажи анамун супермаркети Ёвар чуда тавар гуфтаги магазин ҳаст. Дар он ҷо ҳозир аксия рафта истодааст дӯстони азиз. Беҳад анамун таҷҳизотҳои хонагӣ фурӯхта истодаанд. Нархаш ҳам дастрас аст ва баъдан бисёр ҳам чизҳои аҷоиб доранд барои хона. Барои ҳамаи занҳо низ онро тавсия медиҳам. Инҷо дӯстони азиз, хамирчаи мо ҳозир омода шуд. Ман болояшро намуд пишевая плёнка кати маҳкам карда мегузорам ки то 1 соат истад, камтар хамир варам кунад. Бонувони азиз, чӣ хеле ки мебинед хамири мо аллакай омода шудааст. Беҳад мулоим хамир мешавад дӯстон. Агар шумо боз хамирро кефир кати гиред, тамоман маззааш беҳтарин мешавад. Ҳозир мо хамирро хушрӯ ҳамвор карда гирди хамирро мебурем то ин ки ҳамааш ҳамин ровна шавад хамири мо. Ва баъдан онҳоро мебурем хушрӯ карда. Ва баъд аз буридан сосискиҳоро дар ҳамин хамир мепечонем. Ва баъдан бошад болои хамирро бо зардии тухм молида бо таби дили худатон бо кунҷут ороиш медиҳед. Ман онро дар ҳарорати 180 то 20-25 дақиқа гузоштам дӯстон. Тайёр мешавад, омода мешавад ва ҳоло бошад омода шуд. Боз дар раванди видео шумо онро мебинед. дӯстони азиз, гуфтанӣ будам ки дар наворҳои дигар насиб бошад ман самбуса мепазам.
ва баъдан як хоҳаракам илтимос карданд ки ман бисквит омода кунам. Онро низ иншоаллоҳ бошад худо хоҳад мекунем омода. Дӯстони азиз, бо влогҳои ман бимонед. Барои дастгирӣ ҳаматон раҳмат, духтарон, модарони азиз. Ба шумо тамошои хуб. Боз дар раванди видео мебинед ки ман анамин завтраки худро чӣ хел омода мекунам. My ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray, if we are to bring back the glory of his way. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya let the Ummah rise again. Let us see daylight again, once again. Let's become whole again, proud again. 'Cause I swear with firm belief in our hearts, we can bring back the glory of our past. My ummah, my ummah. дӯстони азиз, гуфтанӣ будам ки хоҳари ман ҳам ютуб канали худашро дорад. Аз шумо хоҳиш мекардам ки хоҳари манро низ дастгирӣ кунед. Мо як оила ҳамамонам хеле дӯст медорем ҳар гуна видео омода карда дар ютуб гузошта. ссилкаи ютубашро дар комментария закрепить мекунам. Дӯстони азиз, дар омада бубинед, подписаться кунед. Раҳмати калон. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya дӯстон, инак сосиски в тести мо омода шудааст. ҳозир кам тарак мегузорем, меистад хунук мешавад ва баъдан онро дар тарелка гирифта мегузорем. дӯстон, беҳад болаззат шудааст, мулоим аст хамираш ҳам. метавонед дар завтрак омода кунед, духтарони азиз. беҳад болаззат мешавад бо ягон намуд соус ё ки йогурт. таъмаш ҳам беҳад болаззат аст, мулоим аст. агар кефиркасӣ гиред боз беҳтар мешавад. дӯстони азиз, мана ҳамин буд як омода кардаи завтраки ман барои як рӯз. баъд аз ин навор хариди манро тамошо кунед, дӯстони азиз. раҳмати калон. Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea. инҷо бошад, дӯстони азиз, харид кардаи ман. ман контейнер барои айнаҳом надоштам дар хонаи худам. дӯстони азиз, анамин намуд контейнер гирифтам барои порошок.
фақат мехостам хамхалин доштагӣ бошам. Дӯстони азиз, успет накардагӣ будам ки аз ҳамин намудаш харам. Ана ҳозир анамин намуд контейнер харидам, якта нархаш 49 сомон, акция рафта истодааст. ана дуюм бошад дӯстони азиз, анамин намуд корзинка барои хлебница гӯяма мешавад, ё ин ки метавонед ягон ширинӣ мева гузоред ҳам мешавад. анамин намуд гирифтам. Беҳад качестваш хуб буд ва баъд аз вай подставка гирифтам барои таги чойникам. Беҳад ваяш качества ин ҳам хуб сахтарак аст. Агар ҷӯш бошад об ё тег ягон чиз намешавад. Якта аз ин гирифтам дӯстони азиз. Ва баъдан ҳозир мебинед ана коврик барои болои стол гирифтам. Таги тарелка ба таги анамун завтрак мекунед мегузоред. Коврик беҳад качестваш хуб буд. Аз ино гирифтам дӯстони азиз. Будан дар он ҷо ҳар гуна намудҳояш, сафед рангҳояш дигар. Дар хонаи ман столам рангаш ба ҳамин монанд аст, барои ҳамин аз ҳамин намуд гирифтам. Ва баъдан дӯстони азиз боз анамин намуд коврик барои суша посуды, барое ки баъд аз шустани посудаҳо мегузоред дар болояш. Намиро ба худаш кашида тез қоқ мекунад дӯстон. Беҳад нағз для сушки посуды. Обро кашида мегирад ба худашу аз тагаш об намерезад, ҳам дараб қоқ мешавад дӯстони азиз. Беҳад нағз. баъд якта намхалин контейнер барои сахарни песокам гирифтам дӯстони азиз. Беҳад бисёр дораму бо яке ҳавасам рафт, аз ҳамин гирифтам. Ва баъдан дӯстони азиз лопатка, намин намуд лопатка барои ороиш додани кремҳои торт доштам албатта, лекин он намудаш камтар безеб шудагӣ буд. Барои мен хостам якта навашро гирам. Сифаташ ҳам беҳад хуб буд. Ҳамин буд як харидчаи ман аз чуда товар дӯстон. раҳмати калом барои тамошоятон, дастгириҳоятон, лайкотон, комментарияҳотон дӯстон. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. то влогҳои дигари ман бимонед. дар оянда влогҳоям боз ҷолибтар мешаванд, чизҳои болаззат мепазем. дар паноҳи худо бимонед. хайр.